Рӯзи иди кӯдакон, 1 июн, мо қарор додем, ки бахшида ба ин рӯз барои кӯдакон дӯсти беҳтаринашонро тӯҳфа кунем, яъне китобҳои зебо, китобҳои нақшин. Ва дар ин намоиш имрӯз 160 номгӯи китобҳои гузошта шудаанд, ки шоиру нависанда, асосан шоиру нависандагони маҳбуби мо осорашонро ташкил мекунад. Ва бояд гуфт, ки имрӯз дар намоишфурӯши мо шоиру нависандаҳои маҳбуб, писандида ва дӯстдоштаи кӯдакони мо иштирок доранд. Инҳо шоирони халқии Тоҷикистон, шоири халқи Тоҷикистон Камол Насрулло, нависандаи халқи Тоҷикистон Абдулҳамад Самид, нависандаҳо Мансури Суруш, Абдурофи Рабизод, Сафияи Носир ва бисёранд, ки имрӯз бачаҳо имкон доранд на танҳо китоб харидорӣ кунанд, балки аз шоиру нависандаи маҳбуби худ соядаст бигиранд. Ва мо ба он мақсад имрӯз ин 50% нархи китобҳо аз арзон кардем, ки тавонанд кӯдакон китоб харидорӣ кунанд. Ва танҳо барои кӯдакон аст ва ин дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи доноӣ» аст, ки мо мехоҳем зиёдтар кӯдакон имкони китобхонӣ пайдо кунанд. Бо харидани китоб онҳо дониши худро, саводи худро ҳам зиёдтар мекунанд. Хуб, имрӯз таваҷҷӯҳ чӣ хел аст? Масалан, харидорон чӣ гуна аст, муносибати шогирдон бо устодон? Имрӯз дар ҳақиқат як иди хуб шуда истодааст, чунки аз мактабҳо, аз боғчаҳо, аз, хуб гӯем, гимназию литсейҳо имрӯз кӯдакон огоҳ шуда, худашон омода истоданд. Ҳамин далолати он аст, ки кӯдакони тоҷик боз ҳам китобхон мешаванд ва ба асли худ бармегарданд, яъне аз китобхонаҳои беҳтарини тамоми дунё мешаванд, ва боварам бар ин аст. Ҳамкории шоиру нависандаҳои бачаҳо бо муассисаи шумо чӣ хел аст? Дар аъзои раёсати ташкилоти «Истиқбол» наздик 100 нафар шоиру нависандаҳоро, олимон дар таъсис додаем ва дар ин раёсати мо онҳо ҳастанд. Ва ҳатман бо ташкилот, бо маслиҳату суҳбати онҳо, бо машварати онҳо мо пеш аз чопи ҳар як китоб ба инобат мегирем. Иқдоми нек, ки китобҳои чоп карда шудан аз нашриёти «Истиқбол» 50% арзон кардааст, ин барои хонандаи мо бисёр зарур аст, лозим аст. Бисёр вақт бачаҳо мехоҳанд, ки китоб гиранд, дӯст медоранд китоба, аммо хонаводашон ё ин ки худи кӯдакҳо имконияти китобгирӣ надоранд. Ҳамин иқдома ҳамин Латофат Кенҷаева, нависандаи шоир, нависандаи бисёр хуби мо пеш гирифтан, ин бисёр хуб аст. Ман гумон мекунам, ки дигар нашрияҳо низ ҳамин иқдома дастгирӣ мекунанд. Бо ин иқдом, ки дар рӯзи дар арафаи рӯзи байналмилалии ҳимояи кӯдак роҳандозӣ шудааст, ман ина фақат муборакбод мегӯям, орзу мекунам, ки дигар нашрияҳо дастгирӣ. Ин намоиши китобо бахшида ба рӯзи кӯдакҳо, ба рӯзи бачаҳои олам баргузор кард фесал, баро ки бачаҳо, на танҳо кӯдакҳо кӯдак ҳастанд, онҳо ибтидои зиндагӣ ҳастанд. Ҳамеша инсоният онҳоро ба дунё меорад, тарбия мекунад, болу пари худашам мебахшад, аз ҷони худаш дӯсттар медорад, то онҳо ҷони бештаре гирану парвозҳои оянда омода шаванд. Бачаҳо ин на танҳо бачаҳо ҳастанд, ояндаи зиндагианд. Онҳо чӣ хеле ки шаванд, чӣ хеле ки онҳо шаванд, зиндагӣ ҳам хел мешаванд. Ана барои ҳамин шуда, чӣ тур шудани онҳо ба албатта мактаб, боғча, вале бо вуҷуди ҳамаи ин беҳтарин таъсиррасонаш китоб аст. Дар он боғча ҳам китоб аст, дар мактаб ҳам китоб аст. Ман чандин китоб мана чоп кардам, аз он ду китоби маро дар ин ҷо дар фурӯш будааст. Яке «Деваштич», ки ин 11 бор аллакай чоп шуд дар дунё, дар хориҷ чоп карда овардам. Ман «Ородух», дар бораи як Ородух, дар бораи Афама, ки як тоҷик духтаре буд, ки дар дунё барояш ҳашт шаҳр сохта буданд, аз он шаҳри Афама, ки имрӯз дар Сурия ҳаст. Ва як китоби дигари ҳамчун «Ҷасорат», «Муҳаввала ҷасорат», ки инам бо забони дигар тарҷима шуда будааст, аз они ман, ки ман инҷо дидам, инам чоп шудааст. Муҳим аст. Бачаҳои мо ҳам ояндаи мо. Зинда бошед. Я художник. Здесь в основном папины работы. Он больше работает с Латофат Кенджаевой. Мы оба работаем, но папа больше. Ваше впечатление? Хорошая конференция, хотя немножко жарко. Здесь я оформил много книг. Я с Латофат Кенджаевой уже долгие годы работаю. Много детских книг оформил. И еще, я думаю, продолжать будем сотрудничество вместе с ней. Мы стараемся создать детский мир, чтобы был радостный, красивый, чтобы показать мир Таджикистана в наших книгах для детей. Детские книжки мы изображаем в ярких цветах, солнечные цвета. И изображаем именно смысл передать детям, чтобы дети поняли, о чем рассказ, о чем сказка. Потому что это детский мир. И детский мир я стараюсь изображать в красивых солнечных цветах. Спасибо. Назарзода Анушервон Алишер ҳастам, хонандаи синфи ҳаштуми муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 2. Халқи тоҷик аз қадиму айём китобдор ва китобдӯст буд. Имрӯз, чуноне ки мо мебинем, дар саҳни маҷмӯаи Шарқи Озод намоиш ва фурӯши китобҳои ташкилоти ҷамъиятии байналмилалии Истиқбол гузашта истодааст. Ин ташкилот барои аз чоп баровардани зиёда аз 500 китоб саҳм гузоштааст. Дар ин ширкати бонуфуз китоби ман ҳам хушбахтона ба чоп расидааст. Китоби ман аз 10 шеъри бачагона иборат буда, бо сифати хело ҳам баланди ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ ба чоп расидааст, ки барои синфҳои 1 то 4 пешбинӣ гардидааст. Мавзӯъ олами рангини кӯдакӣ ва ҳаёти хушии онҳо мебошад. Ҳамин мо васеътар ҳамин саволи шумо дидам. Як вақт гап буд, ки ҳамин адабиёт ё мардумро хафо монда. Ҷади технологияи Япония пеш рафтагӣ. Япония. Мо бояд ба техника, ба ино рӯй биёрем. Лекин як кас фикр намекунад, намедонанд, ки барои он ки ба ин технологияи баландтарин расад, Япония адабиёти ҳазорсола дорад, адабиёти ҳазорсолаи ҷаҳонӣ дорад. Ба мисли адабиёти эронии табор адабиёти ҳазорсола дорад. Шеър мақсад бисёр баланд аст, танқаҳо ва инсон ки аз ҷиҳати маънавӣ бой шуд, аз дасти вай одаму одамгарӣ меяд, ҳунар мебиёд. Китоб, мисол гирем, шахсе ки китоб мехонад, вай кори бад намекунад, барое ки тамоми адабиёт, чӣ гӯям, барои тарбияи инсон ва инсонпарварӣ аст.